Зарра! Хо-хо-хо! Занак! Зарра за ҷумлуме, аре наре наре на. Зарра за ҷумлуме, нара нара нара. Омадам, э занакҷон. Омаде. Э, омадем, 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 хуш омадӣ, омадӣ, боз омадӣ, омадӣ, чӣ да омадӣ бугу. Че занак? Ина гирифтум, гуфтагиёта ҳамаша гирифтем, хайр, чикор кунем? Кроссовки сафед махул шидак нашидак. Мардаке. О, ман нагуфтум кроссовки сафед бигӣ. Ман гуфтум футболки сафед бигӣ. Хай, ҳеҷ гап надор охи. Як хай сафед бо гуфтан, мо дай гуфтан, чикари гуфтан. Ина гирифтем ята. Яке хушрӯай. Ба ҳар ҳол. Чие, марда? Ира футболка меган ҷои мода. Хайнам мезебай? Хушрӯай ко? Мардаке. Ҳа. О, ман аётам $500 ба як фанду фреб гирифтум, додум, та ки форма кунӣ гуфта. О, ту ҳамёра гирифтӣ? Да $500 ҳамёра гирифтӣ? Қимата охи. Ой, чихе бо ята чӣ хӯрдум, газвада хӯрдум бо раҳда. Пулом тамом шуд охи, $500 ина бо футболка ду дига гирифтум, бо хеле гирифтум. Ина бо чи ай? А бо як киле гирифтум агани се сумда. Ал қимат ҳамиш буда. Бо гуфти патинком да як киле биги. Як килерам гирифтум. Вообще вкус надоштай. Чихе? Намихел. Вообще дар либосгирӣ вкус надоштай ту. Чихе надорем ака бо? Э, наход ту ҳамёра бигирӣ, а? Э, мардак, бахшишу, не ки интихобам надоштай. Ай ҳами инами корот маълум меша, ки дар ҳами зиндагӣ ягон чиро интихоб карам наметонистай. Рост меги, занак, рост. Ай куҷо фаҳмидӣ, ки ман рост мегӯм? Агар ман интихоби дуруст медоштум, ҳамин туро интихоб мекардум. Варзо бадара ҳавои, варзо бадара, варзо бадара ҳавои, варзо бадара, дастмоли нигор шавум, ки обум бибара, дастмоли нигор шавум, ки обум бибара, обум бибара, пешаки ёрум бибара, сар дар бағалуш монум, ки хобум бибара. 29, 39, 49, 59, 69, яба, 79, 99, 30. Хай, одаи машқида охи, одаи машқида. О, ака! Ҳа. Э, ака, бе, бе, гап дорум та ятақ. Ака, бе, ятақ. Ассалому алайкум, чӣ ака? Сози. Сози, саломатиё назар. Мешарам. Чо кади, ака? Намебинӣ, а? Ҳами айсар то шава ман ҳезум мекашум, ҳезум мебиёрам, кору бори ҳавлиро мекунам, ту боша айсар то шава ховӣ. Э, хов набудам, ака, мардак бори машқ кадеса будам. Оба! Ҳамиам машқ, ҳами ҳезума каш, ҳезума бар, ҳезума биёр, машқ мешавад. Акаҷон, мегӯянд, ки то вақте ака дорӣ, кала поча дорӣ. Мегап дунёро бурди. Азори мардак бори, хай, худо дасти дилим пура охи, ҳама ҳам корро мекунӣ ку. Ирӯз пага соҳиби се фарзанд меши, аҳ, ба ақл нашидида. Э, ака, ака, сета не, ин ҳеҷ дугонӣ кай чорта. Барои кор кудан дар кора. Тамом, акаҷон, хай, кор мекунем. Мегӯянд ку, ака, ака дорӣ, кала поча дорӣ. Ака, ака меёзираҷа кадесе, бо мо фахр мекунем, ки ака дорем, дилмо пурай. Мегӯянд, аки калонӣ ба ҷои падарая. Бале, гӯш ка, акаҷон, ҳами гап байни химон, ҳами занда чӣ туфа кунӣ хурсанд меша? Масалан, чӣ хел дилша ёвем ҳамира? Бо хай, шумо таҷриба дорӣ, мефаҳмонде. Э, бачаи, ирӯз пага туйта 7 сол меша, нав ба занта туфа мекуна, э, равед. Э, не, не, ака, бест ҳо, барои зан ман не охи, як як арӯс да, короче, як арӯс. Ави коро намоида. Гап байни химон да, ҳеҷ калам фаҳма бу. Барои арӯс, ака, медони арӯса чӣ туфа кунад? Ҳами тилловорӣ, ҳами арӯс маъно да ба тилловорӣ дилиша меёбӣ, ё сипичкаи тилло, ё гарданбанд сипичкаи тилло, ё ай ҳама зур, ҳами хоҳӣ, ки дили арӯс сахт ба даст бигирӣ, ҳами тен шавам, як чалаи тилло мегирӣ. Чалаи тилло? Як чалаи тилло. Ҳами чалаш ба фикр нағзе. Ҳам чала, ай ҳама зур чалая. Ака, ҳазор раҳмат, мардак боре Саломат ку. бошед. Хай, ҳами хида дигай да, мардак боре, ака. Ман намештам, ту чӣ кор мекардӣ? Э, бовар ка, ака, мардак боре, акаҷонам, дилу ҷонам, бинид нур дода, ака. Э, ака. Ҳамин насиб боша, кор бичава ку, худадам як чала мегирем, меёрам. О, чала не, чаларо да арӯс ба мад як горилла биёр, ки мондагион бруя. Горилла? Горилла. Грилл не, горилла. Горилла қимата ку, 10 мешан. Компот намеша, подвал да ҳаст. Вай, компотро зимистон да мехӯрам. Чӣ да? Тамом, як горилла. Хай. Тамом, ака, хай. Рав ки бара ай кор мод, хай. Хай. Маш, хай. Ана иш барои Зарина, иш барои Мафтуна, иш барои Дилафрӯз, иш барои Рухшона, ана иш барои Зебо. Опа, нағз, нағз. Ана иш ба фикрам маъқулшон мешада. Ана иш маъқул шава, шед, тамом. Ҳа, мардак. Чӣ хеле, залак, созӣ? И чалора барои кира гирифтӣ? И чалора, и чалора мегӯям, ҳа, и чалора барои хита гирифтум, залакҷон. 8 моҳ пас зодрӯз дорӣ ку, аммо гуфтум, ки тӯҳфа барои зодрӯзат. Дига тӯҳфа кардам, залакҷон, барои шумо. Ҳамаша ба мара харидӣ? Дига барои кира мегирам? Барои хита гирифтам. Аниқ? Аниқ. О. Ҳа. О. Ҳамаша гирифта, ишам гирифтам, чорта, панҷта. Ҳамаша ба мара харидӣ? Ҳамаша, ҳо, барои хита харидам. Аниқ? Аниқ, аниқ, занакҷон. Ба чӣ беқа кам? Зиндагӣ чист? Хуни дил хӯрдам, зери девори оризу мурдам, зери девори оризу мурдам. Хай, Саъдӣ, сурута хондӣ, тарбизи овардагита хӯрдӣ, ба хати хонато намерӣ? Чӣ ба намерӣ? Ози 20 минут пас очаймакати отамиё мара мекушанд. Ва, 20 минут пас? Их, бо шумо мехезум. Оли бе, Саъдӣ, гӯш ки мара. И гашт омадӣ ку, мадата пишакча биёр. Э, Манижабону, чо мекунӣ пишакчира? Чӣ кор мекунам пишака? Нигоҳш мекунам, авқотш метам, меҳрубониш мекунам, мӯчакш мекунам, ачоқш мекунам, катиш хоб мерам. Ихе боша? Мяу.